дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. Айни ҳол мо қарор дорем дар маҷмӯаи варзишии қасри теннис ва варзишҳои обии шаҳри Душанбе ва бояд гуфт ки шуруъ аз 2 июн то 4 июни соли равон аввалин мусобиқаи байналмилалии Душанбе Гран-при 2023 оид ба дзюдо миёни 315 варзишгар аз 40 давлати 5 қитъаи дунё баргузор мегардад ва бояд гуфт ки мусобиқаи мазкур дар доираи сайри ҷаҳонии ҷудо баргузор мегардад ва айни ҳол барномаи имрӯзаро мо аз рафти ин мусобиқаи байналмилалӣ пешниҳоди шумо менамоем ва ҳамзамон пайгири мавзӯи нақши он дар рушду муаррифии сайёҳӣ ва варзиши Тоҷикистон хоҳем буд. Моро ҳамроҳ бошед. варзиш воситаи ба ҳам пайвастани халқу миллатҳои гуногун дар ҳаёти инсон мебошад. дар мамлакати мо ба масъалаи рушди варзиш ҳамчун воситаи муассир ва муҳими тарғиби тарзи ҳаёти солим, беҳбудии саломатии аҳолӣ ва ҷалби сайёҳон ба самти сайёҳии варзишӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. ҳамасола дар ин ё он мамлакати дунё ки шароиту имкониятҳои мусоид барои ташкилу баргузории ин мусобиқаи варзишии сатҳи байналмилалиро дорад, силсила мусобиқаҳои гран-при гузаронида мешавад. пас аз баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни калонсолон дар шаҳри Доҳаи Қатар, сайри ҷаҳонии ҷудо ба гран-прии Венаи Австрия рафт ва пас аз он ба пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе омад. яке аз хусусиятҳои мусобиқаи байналмилалии гран-приҳо маҳз омезиш ёфтани мусобиқаҳо бо сайёҳат ва тарғиби имкониятҳои сайёҳии мамлакатҳо мебошад. ман ин кишвар, ин халқ ва фарҳанги шуморо бисёр ҳам дӯст медорам. Душанберо як шаҳри тозаву озода ва замонавӣ дарёфтам. бароям писанд аст ки инсонҳо дар ин ҷо пурэнерҷиянд ва табассум дар лабонашон ҳувайдо аст. бароям бисёр ҳам аҷиб аст ки ин халқ аз фарҳанг, анъана ва урфу одатҳои худ ифтихор мекунад ва онро барои мардуми ҷаҳон пешниҳод кардан мехоҳад. бисёр ҳам бароям хушоянд аст ки мардуми тоҷик фарҳанг, таърих ва анъанаҳои худро пос медоранду дифоъ мекунанд. мехоҳам миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе ва ҳамзамон роҳбари тозаинтихоби Федератсияи зудо барои ташкили чунин як чорабинии сатҳи баланд баён намоям. дар натиҷаи ҳамкориҳои бисёр ҳам самаранок ва хуби мо метавон гуфт ки як шоу барномаи варзишӣ ташкил ва роҳандозӣ мешавад ки рақобати беҳтарин ҷудокорони ҷаҳонро дар Душанбе мардуми сайёра тамошо хоҳанд кард. Я, Эдуард Матиас, являюсь одним из тренеров Германии, которые работают со сборной Германии, с атлетами высшего уровня. С интересом прилетел я в Душанбе. В Средней Азии я уже не был давно, и поэтому хочу с интересом посмотреть, как она преобразилась. Вижу очень прекрасный отель. Добрые, приятные люди вчера нас встречали. вобаста ба ин талаботҳои асосӣ барои баргузории гран-приҳо ин иштироки на кам аз 300 варзишгар аз 30 давлати дунё мебошад ки миқёси тарғиби имкониятҳоро боз ҳам васеътар мегардонад. ёдовар мешавем ки мусобиқаи байналмилалии мазкур дар доираи сайри ҷаҳонии ҷудо аз ҷониби Федератсияи байналмилалии ҷудо бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар пойтахти мамлакат гузаронида шуд. ин мусобиқа барои рушди ҷудо дар тамоми мамлакати мо мусоидат мекунад. имрӯз ба гран-при Душанбе зиёда аз 43 давлати дунё омадагӣ аст ки қариб 350 варзишгар иштирок мекунанд ки ин як мусоидати зиёд барои рушди ҷудо мобайни наврасон ва мобайни ҷавонон калонсолон хоҳад шуд дар ҷумҳурии мо.
дар ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ аз дастаи мунтахаби тоҷикистон дар умум 34 варзишгар аз ҷумла 28 нафар мард ва 6 нафар зан иштирок карданд. тавре дар аввал қайд кардем, дар ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ зиёда аз 315 варзишгар аз 40 давлати дунё иштирок доштанд. пас аз омадан ба пойтахти ҷумҳурӣ, варзишгарон дар беҳтарин меҳмонхонаву осоишгоҳҳои мамлакат ҷойгир карда шуда, шароити хуб барои тамрину фароғати онҳо фароҳам оварда шуд. ман Элон Аллорохима, мураббии зудо аз кишвари Исроил мебошам. мо дурус қабл ба Тоҷикистон омадем ва барои иштирок дар мусобиқаи гран-при омодагии ҳамаҷониба дидаем. дар баробари ҳузурамон ба шаҳри Душанбе моро бисёр ҳам хуб пешвоз гирифтанд ва ҳамзамон бароямон шароити хуби будубош ва тамрин пешниҳод карданд ва Тоҷикистон таомҳои бисёр ҳам болаззат доштааст. барои мо ҷудокорон шароити хуби тамринӣ низ ташкил карданд. мо ҳамзамон охирин тамринҳои худро пеш аз иштирок дар мусобиқа анҷом додем. ман Брек Клейсон ҳастам ва дар вазни 81 килограмм дар мусобиқаи мазкур баромад мекунам. ман бори аввал бар Тоҷикистон омадам ва аз меҳмоннавозии шумо дар ҳайратам. халқи Тоҷикистон инсонҳои хуб ва дӯсти беҳтаринанд. моро бисёр ҳам гарм пешвоз гирифтанд. ман бояд рӯзи шанбе ба болои татами бароям ва феълан омодагӣ мебинам. ман аллакай бо рақибони худ ошно шудам ва мебинам ки онҳо низ барои ғалаба дар ин мусобиқа омодагии ҳамаҷониба дидаанд. мо варзишгарони тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон тайёрӣ хеле хуб дидем барои иштирок кардан дар мусобиқаи гран-при, ки якумин бор аст ки дар ҷумҳурӣ мо баргузор мегардад. тайёриҳои мо хеле хуб аст. мо умедворем ки парчамбардони давлати хеш шавем, чунки мусобиқа дар пойтахти худ азизи худамон мегузарад ва мо боварӣ комил дорем ки сазовори ҷойҳои намоён мешавем. вобаста ба ин дар рӯзи 1 моҳи июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо Мариус Визерро ба ҳузур пазируфтанд. зимни мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории Кумитаи олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва Федератсияи байналмилалии ҷудо баррасӣ гардид. дар оянда баргузор намудани чемпионати ҷаҳонии ҷудоро дар ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ намудем. агар чунин имконият пайдо шавад, ин барои муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон, барои ба кишвар овардани сармоягузориҳо бениҳоят имконияти хуб фароҳам меорад, зеро мо дар доираи чемпионати ҷаҳонӣ инчунин форумҳои иқтисодӣ ва намоишгоҳҳои фарҳангиву ҳунарҳои мардумӣ ташкил мекунем, ки он барои овардани сармоягузорӣ ва инчунин барои пешбурди фарҳангу арзишҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар миллатҳо метавонад нақши бузург дорад. дар рӯзи аввали мусобиқа, ки дар маҷмӯаи варзишии қасри теннис ва варзишҳои обии шаҳри Душанбе баргузор гардид, ҷудочиён дар вазнҳои то 60 кг ва 66 кг, миёни мардон ва дар вазнҳои то 48 кг, 52 кг ва 57 кг миёни занон ҳавоозмоӣ карданд. дар маросими ифтитоҳи расмии мусобиқаи байналмилалӣ, ки шоми 2 июн дар фазои тантанавӣ баргузор гардид, меҳмонони ифтихорӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо Мариус Визер, директори генералии Федератсияи байналмилалии ҷудо Влад Маринеску ва президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир иштирок намуданд. бояд гуфт, ки дар рӯзи якуми рақобатҳои ин мусобиқаи байналмилалӣ Тоҷикистонро 12 варзишгар намояндагӣ карданд, ки аз инҳо Обид Ҷебов дар вазни 66 кг медали тилло ва Меҳрзод Суфиев дар вазни 60 кг медали биринҷӣ ба даст оварданд.
первая медаль с Гран-при. Так получилось, что она золотая. А вдвойне приятно, что это Гран-при проходит у нас дома. И я очень рад, что смог завоевать эту золотую медаль для своей родины. Болельщикам хотелось бы выразить отдельную благодарность. Они очень сильно мотивировали в тот момент, когда устаешь, и они так болеют, и не можешь отступить. Это первая медаль Гран-при у меня. Буду тренироваться еще усерднее, чтобы достичь дальнейших результатов. На этом не надо остановиться. Это всего лишь одна золотая медаль. Еще очень много турниров. Ман Мексмен Сайта аз Германия. дар вазни зиёда аз 60 килограмм иштирокчии ин мусобиқа ҳастам. баробари ба Тоҷикистон ташриф овардан муносибати дӯстона ва истиқболи самимонаи мардум ба ман писанд афтод. Чорабинӣ ҳам чорабинии таърихӣ хоҳад буд. Hello, I'm Mohammed Lahbub. I'm representing the салом, ман Муҳаммад Лаҳбуб ҳастам, намоянда аз дастаи миллии Марокаш. То имрӯз имкон доштам ки аз табиати зебо, кӯҳҳои сарбаланди Тоҷикистон, меҳмоннавозии мардуми тоҷик дидан кунам ва бори дигар хушнудии худро аз буданам дар Тоҷикистон иброз медорам. Hi, I'm Ari Berliner from the United States. I fight at the minus 66 kilogram category. салом, ман Ари Берлинер, намоянда аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. дар вазни 66 килограмм рақобат мекунам. Тоҷикистонро бо мардуми меҳрубонаш, табиати дилрабо, ёдгориҳои таърихӣ ва пойтахти зебову гулфишонаш бисёр хуб дарёфтам. мусобиқа низ бо сатҳи баланди омодабошӣ хеле ҳам олӣ буд. дар рӯзи дуюми аввалин мусобиқаи байналмилалии душанбе гран-при 2023 оид ба ҷудо варзишгарон дар вазнҳои то 73 килограмм ва 81 килограмм байни мардон ва дар вазнҳои то 63 килограмм ва 70 килограмм байни занон қуввоозмоӣ намуданд. Тоҷикистонро дар рӯзи дуюм 9 варзишгар намояндагӣ карданд ки аз инҳо Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 килограмм медали тилло, Шодмон Ризоев дар вазни 81 килограмм медали нуқра ва Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни 73 килограмм медали нуқра ба даст оварданд. Конечно, было тяжело с первой встречи. Первая встреча у меня так попалась, что я боролся с этим соперником 3 раза. И, к сожалению, 3 раза я проигрывал ему. Было психологически, конечно, тяжело настроиться, но здесь, при таких трибунах, проиграть, я думаю, нереально. Трибуна очень сильно. Я хочу поблагодарить всех болельщиков, которые пришли поддержать нас. Нам давали еще одну мотивацию, чтобы мы не сдавались. Каждый день тренируемся для этого, чтобы не стоять на месте и развиваться. ҳавои шаҳри Душанберо бениҳоят як ҳавои варзишӣ фаро гирифтааст. Миннатдории худро шахсан ба роҳбарияти Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муҳтарам шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва ба тамоми ташкилкунандагони ин чорабинӣ яъне ки бо шукӯҳ ҷаҳонӣ мерасонам. баргузории чунин чорабиниҳо шуру рағбат яъне ки хоҳиш майл хоҳиши мардуми тоҷик махсусан ҷавонони тоҷикро зиёд мекунад ва ин фазо бениҳоят фазои яъне ки хуб аст ва ҷавонон дар як фазои озод ором мухлисӣ карда истоданд. ба ҳама аллакай маълум аст чӣ гуна яъне ки мухлисӣ карда истоданд. бисёр олӣ ҷаноб, дар сатҳи зарурӣ ташкилу баргузор шуда истодааст. ин на танҳо аз Душанбе шаҳр, аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст кишвар омада имрӯз мухлисӣ доранд. ҷавонон бо як эҳсосоти баланд ҳис карда мешавад ки рафти мусобиқаро пайгирӣ карда истоданд. оянда ин мусоидат мекунад ки ҷавонони мо боз ба анамин гуна набардҳо бароянду парчами кишварро баланд бардоранд. аҳсан ба ташкилкунандагон. мо бо ин ки ташкил кардани ин мусобиқа миллатро, давлатро, уман Душанберо муаррифӣ кардем ва ҷаҳониён имрӯз дида истоданд ки чӣ гуна ободиву чӣ гуна муваффақиятҳо ноил гардидааст кишвари. дар рӯзи сеюми аввалин мусобиқаи байналмилалии душанбе гран-при 2023 ҷудокорон дар вазнҳои то 90 килограмм, 100 килограмм ва беш аз 100 килограмм байни мардон ва дар вазнҳои 78 килограмм ва беш аз 78 килограмм байни занон рақобат карданд. дар рӯзи ниҳоии мусобиқа яъне 4 июни соли равон Тоҷикистонро 12 варзишгар намояндагӣ карданд ки аз инҳо Комроншоҳ Устопирён дар вазни 90 килограмм сазовори медали тилло ва Темур Раҳимов дар вазни зиёда 100 килограмм сазовори медали нуқра гардид. Путь был достаточно типичным для такого уровня соревнований. Финал, конечно, был очень такой серьезный. Мой соперник, он первый номер мирового рейтинга, очень сильный спортсмен.
Поэтому я считаю, что хороший уровень соревнований, очень рад, что выиграл. Потому что я знаю, что в Таджикистане очень сильно любят дзюдо, почитают дзюдоистов и всегда нас гостеприимно встречают, поэтому одно удовольствие. қайд кардан зарур аст ки ғолибони ин мусобиқаи байналмилалӣ бо медалҳо ва инчунин ҷоизаҳои пулӣ сарфароз гардонида шуданд. ғолибони ҳар як вазн 3000 евро, барандагони медали нуқра 2000 евро ва медали биринҷӣ 1000 евро ба даст оварданд. ба ғайр аз ин гран-при душанбе 2023 мусобиқаи интихобӣ ба бозиҳои олимпии париж 2024 буда ба натиҷаҳои варзишгарон барои ҷои якум 700 хол, ҷои дуюм 490 хол ва ҷои сеюм 350 хол илова мекунад. дар назар аст ки ҳамасола то соли 2026 чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии гран-приҳо оид ба ҷудо дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе баргузор хоҳанд шуд. агар ташкилу гузарондани силсила мусобиқаҳои гран-приҳо дар душанбе ҳамчунон дар сатҳи баланди байналмилалӣ сурат гиранд, пас тоҷикистон ҳуқуқи баргузории силсила мусобиқаҳои байналмилалии гранд-слемҳоро низ ба даст хоҳад овард. дуруд ба мардуми тоҷикистон. бисёрам хушнудам ки ин ҷо ҳузур дорам. ман рафаэли тоньёро, мураббии федератсияи ҷудои италия. дар ҳақиқат ифтихор дорам ки дар ин кишвари зебо ки яке аз мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳониро хеле ҳам олӣ гузаронида истодааст, қарор дорем. Меня зовут Ярасыл Кажибаев. Я представляю сборную Казахстана по дзюдо. Вот мы приехали в Таджикистан, в город Душанбе, на мировой гран-при. Организация очень хорошая, хорошо организовали, все проходит отлично, на высшем уровне. Меня зовут Татьяна Владимировна, старший тренер Туркменистана по борьбе дзюдо по девочкам. Представляем страну Туркменистан на турнире Душанбе. Очень рады за приглашение, очень хорошая организация соревнований, мы очень рады. Мы готовимся серьезно к этим соревнованиям, но у нас пока молодой состав, молодежный. Hi, my name is Rochelle Nunes. I'm from Portugal. Ман Rochelle Nunes аз Португалия. Сафари аввалинам ба Тоҷикистон аст. кишваре ки рӯзторӯз зебо шуда истодааст. Бахусус дар соҳаи ҷудо низ пешрафтҳои чашмрас дида мешаванд ва ба ҷудочиёни тоҷик низ арҷ мегузорам. Воқеан ҳам фарҳанг, ҳам мардум, ҳам хӯрокҳои миллӣ умуман аз ҳама лиҳоз инҷо писандам омад. чорабинии мазкур дар сатҳи олӣ омода шудааст ки лаҳзае ман ҳатто хаёл кардам ки дар мусобиқаҳои бонуфузи Аврупо қарор дорам. инак гран-при душанбе 2023 ба охир расид. ҳамин тавр ҳоло ин аввалин мусобиқа дар чунин сатҳ буд ва дигар чорабиниҳое ки дар солҳои оянда доир хоҳанд шуд ба ин талабот мувофиқат хоҳанд кард. аз ин рӯ баргузории аввалин гран-при душанбе дар таърих мемонад. ҳамин гуна сайри ҷудо бори нахуст дар дили тоҷикистон таваққуф намуд. гран-при душанбе 2023 ба бисёр мамлакатҳо имкон дод ки ҷавонони умедбахшро имтиҳон кунанд то худро барои ҷаҳониён ошно намоянд ва душанберо бо ифтихор макони муаррифии ҳунару маҳорати худ ва чун диёри зебову пур аз имкониятҳо ба ёд оранд. ман Рикардо ном дорам ва намояндаи телевизиони Португалия ҳастам. ба Тоҷикистон барои инъикоси рақобатҳои гран-при Душанбе 2023 омадаам. бароям шаҳри Душанбе писанд омад ва ҳамзамон мардуми ин шаҳр инсонҳои меҳмоннавоз ва меҳрубон буданд. пас аз 2 ҳафта сайри ҷаҳонии ҷудо дар шаҳри осонаи Қазоқистон қарор мегирад ва баъд навбат ба Улан-Батори Муғулистон мерасад ки дар он бори аввал холҳо дар радабандии олимпӣ 100% ҳисоб карда мешаванд. ҳамин тавр бояд гуфт ки баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии варзишӣ барои боз ҳам рушду муаррифии сайёҳӣ ва варзиши Тоҷикистон заминаҳои мусоидро фароҳам меоранд. ин ҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ. бо умеди саломативу старобаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда, хайр, ҳамеша дӯстдори сайёҳату варзиш бошед.